ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса хуш омаден ба канали ма. ҳазору раҳмати калон ки канали мо дуромаден ва видеои моро тамошо кардестен. ва ирӯза навори мо бошад тарзи тайёр кардани шаурма дар шароити хона. ма дар инҷа мурғоро мариновад кардастам. мурч, занҷабили сурх, намак, баъд приправа барои ҳамин гӯшти мурғу гӯшти гов мариновад кардан приправа будам хеле кардам. ин маҳсулотое ки мода лозим мешавад. дар инҷа бошам ман ҳамо гӯшти мурға жарид кардастам, сирқ сирқа карда мегирам. дар инҷа ҳам картошка жарид кардам, помидор, бодиринг, гӯшти мурғ, пекинский капуста, ҳамин чизо дар кор мешавад. кетчуп, майонеза якҷоя кардагиам. баъд як қошуқ сметанаам ҳамроҳ кардам. дар рӯи лаваш ҳамо кетчуп, майонези якҷоя кардагимона мерезем. баъдам хеле ҳам маҳсулотое ки нобар кардам як рӯи ҳам мемонем. баъдан хушрӯвак шаурмамона мепечонем. ҳамаша ки печонда шудем духтаро. баъд дар духовка мемонам як 10 дақиқа ё 5 дақиқа мемонем. хрустияш ки шавад мегирем ша. узри зиёд духтаро агар овозам пасттар бошад, барое ки шабона видеомонтаж кардастам, озвучка кардастам, ҳама хобай, барои ҳамин баланд суҳбат карда наметавонам. агар хай овозам пасттарак омада бошад, нофор шуда бошен, узри зиёд. хай умедворам ки шумо дар видеои мо маҳбуб мешавад ва ҳама каса дастгириро фаромӯш намекунем. баъд духтаро ин видеое ки шумо дидестен шаурма тайёр кардагим. як рӯз пешаи рамазонае. инро ман тайёр кардаги будам. дигар пушти ами корбори тозагиво омади рамазонам хел пушти тоати ибодатам хали дигар вақт накардам монтаж карда монданда. барои ҳамин баъд ирам хостам ки дар навор ҷо кунам. баъд давоми видеоҳо оз дарафти видео шумо ширчой тайёр кардагима мебинем, гуляш тайёр кардагиам, хомшӯрбо тайёр кардагиам. ҳамаи инро дами барои сархӯрак кардагиам, барои ифтор кардан. моҳи шарифи рамазон ба ҳамаи шумоён муборак бошад. худованд рӯзаву намозмона ба даргоҳаш қабул кунаву гуноҳҳои ҳамаи мо бандаоша афв кунад. инам хел ҳамаи шаурмаҳоро хушрӯвак печондум. баъд дар духовка мондум. хрустияш ки када гирифтам ша. фикр мекунам ки ҳамин шаурмара, бутерброда, ходок, хеле чизора фарзандо фикр мекунам ки ҳам қабл хӯранд, ай хӯрданаш сер намешаванд. дӯст медорам хеле чизора. инам хел хай дар духовка мондум. нигаҳ кунед чӣ хеле сирхаки хушрӯ шид. беҳад бамазза шид духтаро. ҳам хрустияш ки ҳам сочни бамазза шид. дар инҷа бошад тез тезак ин саҳария фарзандо ҳама хованд. ман дарав хестам гуляш тайёр кардам шонам.
бо ширчӯй тайёр кардам. ҳам ширчӯя, ҳам ҳамин гулеша ҳардуша дар як рӯз тайёр кардагиам. як 2-3 кусок ҳамин гӯшта реза кардаму дар камтарак рӯған жарид кардам. алови паста ба як дона пиёза майда реза кардам, андохтам. баъд ним қошуқ орд андохтаму камтарак намак андохтам. камтар сирх кардам. баъд 2 қошуқ тамата дар ним пиёла оби якҷоя карда дар даруни ҳамин гӯшту пиёзи жарид кардагимон ҳамроҳ кардам. мондам ҷӯшидак, майда ҷӯшидак, ҳам хел гӯшташ хушрӯ пухтак. дар инҷа бошад бринҷ ҷӯшондум, гречка, макарон, картошка пюре кардам камтарак. дар ин ширкат нигоҳ кардам, хуб омӯхтам, кор кардам. ҳозир ман дар ширкати атомӣ бриллиантиюи мастер ҳастам. медонед ширкат барои ман чӣ дод? аввалин барои ман ширкат дӯстони хубе пайдо кардам. апа ва хоҳароне ки занҳои тоҷик, занҳои меҳрубон, занҳои хушрӯи тоҷик шиносоӣ пайдо кардам. дуввум, ман қарзи бонкҳома додам. касе қарз додам, қарзома додам. ман ба боварӣ гуфта метавонам ки ман тонистам, шумо низ ҳам метонед. муҳим он аст ки шумо таслим нашавед, кора сахт биқавед. дар инҷа мехоҳам ки шуморо қаддии хоҳаракмон шинос кунам. ин хоҳараки мо дар ширкати атомӣ кор фаъолият мекунанд ва мехоҳанд ки нозикиҳои корро ба шумо низ ёд диҳанд. агар шумо кор кардан мехоҳед, ба ҳамин номерои рӯи экран нависед. хоҳараки мо тарзи кор кардан дар ширкати атомиро шумо бепул ёд медиҳанд ва агар нахоҳед кор кардан маҳсулот лозим бошад, хоҳараки мо нависед, шумо дар маҳсулот дастрас мекунанд. ба ҳамаи ҷо доставка доранд. метавонед ки ба номерои рӯи экран нависед. дар инҷа духтарон, ман ширчӯй тайёр кардастам. чӣ хеле ки медонем саҳарӣ чӣ хеле саросема, ҳама хоб тез кунам, успех кунам, тайёр кунам мегем. ҳам хеле тез-тезак ман ширчӯй тайёр кардам. ову чӯи қоққа ҷӯшондам, шир андохтам, ҳам хел маска андохтам, рӯғани зард қатъи ҳамун ширчӯй тайёр кардам. анам хеле аз ширчӯи бамаззаак шид. дар инҷа боша хомшӯрбо тайёр кардастам барои бегоҳии ифтор. ҳам хеле як устуғон будак, хай гӯшт доштак. ҳамро хомшӯрбо андохтам, ҷӯшидаиста ҳамун хафоша гирифтам. баъд дар инҷа маҳсулотое ки дар дарунаш лозим мешавад, мавзи сабзӣ андохтаистам дар дег. баъдан картошка, пиёз, болгарский помидор ҳамаша меандозем. дар инҷа боша нахӯд андохтам. инам хеле як хомшӯрбои бамаззаак мекунем барои ифтор, то ин ки фарзандо бихӯранд. чизи сахти дуюм кардам духтарон, ош кардам. азбаски ош бисёр кардам дар видеоҳом, навор накардам ура. барои ҳамин хеле шӯрборо видео кардаму оша видео накардам. инам хеле як шӯрбои бамаззааки хушрӯ тайёр шудак. светша бинед чӣ хеле хушрӯ тайёр шуд, беҳад бамазза шид. дар инҷа зелен реза кардагим, мевашта мондум. ай халденек барвақттар мебарорум ки гармак шавад. рӯзадоранд фарзандо, якбора чизи хунук нахӯранд гуфта, пешакӣ шушта мемонам, гармака кашида меистад. ина дар инҷа чӣ хеле ки хай дидаистед. шӯрбомонам тайёр шуд, бардоштам. видеомонам боша оҳиста-оҳиста ба охир мерасад. ирӯза видеои мо. хайр дӯстон, то видеоҳои оянда. худованд нигаҳбони ҳар яки мо ва шумо бошад.